ба шабакаи қадамшои соев обуна шавед. ёри ман ёрӣ накард, эй худо ёраш биде. дар муҳаббат сабру ишқу меҳри бисёраш биде. ёри ман ёрӣ накард, эй худо ёраш биде. дар муҳаббат сабру ишқу меҳри бисёраш биде. бо дили ман бозӣ карду рафт аз дунёи ман. баъди ман бар ӯ худоё ёри дӯстдораш биде. баъди ман бар ӯ ё худоё ёри дӯстдораш биде. хусурам маро тайёқшаб карда аз хона ронд. шавҳари гумгаштаам Нурулло чаро якбор ҳоли зану фарзандатро намепурсӣ? дарди ҷудоии ту моро бехонумон кард, мегуфт зане бо садои гирьяолуд ва духтарчаи фатиламее дар даст. маҳзун қадам мезад. роҳгузарон бо тааҷҷуб ба зан менигаристанд. ҳисси кунҷкобиам боло гирифту аз пасаш давида хитоб намудам. мебахшед, апаҷон, шуморо як дақиқа мумкин? зан пас гашта саволомез ба ман нигарист. аз ваҷоҳаташ аён буд, ки ӯро дунболагирӣ намудани як ҷавони ношинос боиси нигарониаш гаштааст. барои шубҳаву гумонҳои беҷоро аз дилаш берун намудан, якбора сари мақсад омада гуфтам: апа, ман журналистам. оби дидаатонро дида дилам ба ҳоли шумо сӯхт. мехоҳам донам, ки чӣ дард доред. ҷавонзан оҳи сарде кашида ҷавоб дод: додари ҷон, дарде ки ман дорам, илоҳу ягон бандаи муъмин набинад. оби чашмонаш боз рӯи рухсораҳояш ҷӯя кашиданд. эро тасаллӣ дода гуфтам: апаҷон, агар буғзи дилатонро кафонед, дардатон хеле сабук мешавад. зан бо неги остинаш оби чашмонашро пок намуда чунин қисса кард: зиёдамоҳ ном дорам. шавҳарам ба Русия мардикорӣ рафту бо ҳамин ману фарзандашро фаромӯш кард. хусурам маро зада аз хонааш ронд. месафеди хусурам дусолбоз гӯшу майнаамро мехӯрад, ки шавҳарат несту ту бо сағираат дар ин хона гули чизро хӯрда мегардӣ. аз нешзаниҳояш ба дод омада бошам ҳам муҳри хомӯшӣ ба лаб зада мегаштам. хомӯшиам месафеди алдаркӯсаро шердилтар карду маро ба асо месадагӣ шуд. рӯзе набуд, ки тайёр хӯру касофат гуфта маро чӯбкорӣ накунад. косаи сабрам лабрез гашту дирӯз бо ӯ ҷанҷол кардам. барои ин забондарозиам хусурам маро бо ҳамин духтарчаам аз дар берун кард. ҷавонзанро дилдорӣ дода то хонаи бародаронаш гусел намудам. вақти хайрухуш вай бо нигоҳи пурумед бароям нигариста гуфт: додарҷон, илтимос ба шавҳарам расонед, ки падарат занею духтаратро аз хона пеш кард ва имрӯз онҳо дар кӯчаҳо овораyu сарсам гаштаанд. як зарра инсоф дошта бошад, омада моро соҳибӣ кунад. шавҳари ин зани бадбахт Муҳиддин имрӯз дар Русия кайфу сафо карда гаштаасту зану фарзандаш намедонанд додашонро ба кӣ бигӯянд. куҷост оини ҷавонмардӣ, ки бар марди тоҷик аз ҳама чиз боло меистод? мо ҳам ҳамавақт дуогӯи он ҳастем, ки ҳамаи ғарибонро худованд соқу саломат ба ватан баргардонад ва ҳеҷ вақт ягон зану яъне ҳамсари ягон ғариб ба ин дарду алам дучор нагардад.